Салом алейкум тамошобинони гиромӣ, хушомадед ба канали ман. Ман Зоирам, ман як чашморо бифаҳмонам. Ҳозир мо дар шаҳри Нижневартовск дар вокзале. Ана як чиза бифаҳмонам ки ман праваи экскаваторчикида ёрдам метавонам. Праваи мошинда ёрдам дода наметавонам бардорам. Ҳамаро шумо туғри бифаҳмонам. Номери телефони ман 8921 908 0748. Ана ман ҳозир нигоҳ кунам, як хел бачаҳоро ҳамаи чӣ мекунанд, бисёр мардуми моро мебинед дар стройка, дар сохтмон кор мекунанд, кори вазмин. Маош ночиз мегиранд. Барои ман ҳамин чиза ташкил кардам барои фоидаи шуморо. Як хело негативно принимат мекунанд кори мара. Барои хадан ҳозир ман видеошо мебинам, бачаҳоро бинед, ҳавасманд шидан, рафта гирифта, ман ёк хурсанд шидам. Касе мехоҳад дар бораи ман бифаҳмад, ҳамин канал бидорам, ҳамаш ҳаста. Пагна лайк, подпискаро фаромӯш накунед. Ина акай Зоирам ба шакоқатӣ омадем, расидем. алейкум акай Зоир шо. Саломат бошед. Серга ваъда кардин, иншоалло гирифтем бе ягон фанд фареб, ягон ҷо чиш нест. ҳазор раҳмат. Сарбаланду хонобод бошед. Короче, дилмонда нашем бачаҳо, ина ҳаматон гӯш кардин. На самом деле пакетомон як хелай документҳоро гирифтем, аймад адари пакетай акай Зоир зинда боши. Анам пишти мода аму ҷои ам дусафай ҷои ам документгирӣ. На самом деле ман имрӯз аз Санкт-Петербург омадам. Худоро шукр ҳамаша гирифтем ба қудрати Аллоҳу ба хизматҳои акай ки сабаб шид. Акай Зоир сабаб шид ба ҳамаи қудрати Аллоҳ. На самом деле гирифтем. Ана чӣ мегӯянд? Дилмонда нашем бачаҳо ҳамаш 100%. На самом деле пулам ёри ҳамҷа месупори худат, ягон каса наметӣ. Просто акай Зоирро роид мекардада. Айтида акай Зоир да я подписка дар кора, як вай чӣ мегӯянд? Я лайк дар кора. Тамом. Пула худам ҳамҷа модам супоридам, ягон вай надора. Ягон каса наметӣ. Ҳамаша менависонанд, метиҳанд, ҳамаро мефаҳмонанд, экзамени вай мебаранд. Чӣ мегӯянд? Короче ҳамаро ёрдам мекунанд, ягон дилгирӣ надора. Действительно вай буда. Нисбати Москва арзонтарай. Чи 100% мегирӣ насиб боша. Ина бачаҳо гирифтанд. Ман гирифтам, ҳамин рӯз омадам аз Санкт-Петербург. Ина братан гирифт. Пакето монда, даже пакето монда хелай документҳо да друшай. Права я ҳафта пас меояд ақибат. Ягон вай ҷои фанд фрем дора. Хай дар амони худо боши акай Зоир, бачаҳо дилмонда нашен, ҳама 100%. Чизе ки акай Зоир мега, айрӯи тудони худо на самом деле. Вай ягон фикри безеб накунед. Дар пано дар амони худо бошем. Rahmat. Sog' bo'lsin. Kelinglar sizlar ham mana shu yerga. Topshiringlar. Hech qanday qiyin joy yo'q. Hammasi yaxshi, hech qanday aldov yo'q. Vojдение, как положено, test, hammasi qonuniy. Hech qanday aldov yo'q. Салом алейкум бачаҳо. Акай Зоир Аҳмади Калон. Ина гузаштем ози экзаменша насиб боша обратно хона. Ҳама 100%. Ягон ҷои ками бешӣ надора. Ба қудрати Аллоҳ ба дастгирии акай Зоирмон. Акай Зоир ба пеш, короче говоря, ҳама 100% бачаҳо